ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон оғоз менамоем. Дар студия бо шумо Саид Мукаррам Шарифзода ва Савсан Ғайурзода. дар доираи иқдомҳои башардӯстона кӯмакҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба зарардидагони офати табиӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон тақвияти инфраструктураи роҳу нақлиёт дар Бадафшон, сохтмони роҳи автомобилгарди Шкеф қалъаи Хум идома дорад. корҳои сохтмонӣ аз моҳи июни соли 2019 шурӯъ гардида монеят дорем ки корҳои сохтмониро бо сифати баланд ба истифода хоҳем дод. кишоварзони ноҳияи Лахш бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ майдони кишти картошкаро ба 3150 гектар мерасонанд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. дар оғози суҳбат ҷонибҳо ба муносибати фарорасии Иди Мубораки Фитр мубодилаи табрикоти гарм намуда ба мардумони ду кишвар некуаҳволӣ ва сулҳу шукуфоӣ орзу карданд. дар рафти суҳбат ҷонибҳо ҳамчунин аҳамияти мулоқоти қарибулвуқӯи сатҳи олиро ба манзури густариши самарабахши минбаъдаи тамоми маҷмӯи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои миёни Тоҷикистону Қазоқистон таъкид намуданд. изҳори боварӣ карда шуд ки бо саю талошҳои муштарак ҳамкории самараноки миёни ду кишвар дар оянда низ идома хоҳад ёфт. ҷонибҳо инчунин баъзе ҷанбаҳои масъалаҳои байналмилалӣ ва минтақавиро мавриди муҳокима қарор доданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев суҳбати телефонӣ доир намуданд. дар ҷараёни суҳбат роҳбарони ду давлат дар фазои дӯстӣ ба муносибати фарорасии Иди Мубораки Фитр бо таманниёти некуаҳволӣ, сулҳу субот ва шукуфоӣ унвони мардумони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон мубодилаи табрикоти самимӣ намуданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев бо изҳори қаноатмандӣ раванди рушди бо суръати муносибатҳои ҳусни ҳамҷавории дӯстӣ ва ҳамкориҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Ӯзбекистонро дар сиғаи шарикии стратегӣ таъкид карданд. дар ин зимн ҷонибҳо ҷиҳати боз ҳам ғанитар гардонидани онҳо бо мазмуну муҳтавои нави амалӣ дар натиҷаи музокироти сатҳи олӣ ки баргузорияшон дар ояндаи наздик ба нақша гирифта шудааст изҳори итминон намуданд. дар рафти суҳбат ҳамчунин масъалаҳои алоҳидаи мубрами минтақавӣ ва байналмилалии мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн муҳокима гардиданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси ноҳияи вахши вилояти Хатлон Қурбоналӣ Юсупов суҳбати телефонӣ анҷом доданд. раиси ноҳияи вахш ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба тадбирҳои бартарафсозии оқибатҳои офатҳои табиӣ ҳисобот дод. бо дастури сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гурӯҳи корӣ бо роҳбарии муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода ва роҳбарони дигар сохторҳои марбута ҷиҳати муайян кардани хисороти ба хоҷагии халқи ин ноҳия расида ва бартараф намудани оқибатҳои офатҳои табиӣ сафарбар гардид. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси ноҳияи вахшро вазифадор намуданд ки ба мардуми зарардида кӯмакҳои саривақтӣ расонанд ва ҳарчи зудтар манзилҳои истиқоматӣ ва дигар иншооти харобгардидаро барқарор намоянд. тавре иттилоъ додем дар доираи иқдомҳои башардӯстонаи кӯмакҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардидагони офати табиии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ фиристода шуданд. нимаи дуюми рӯзи 12 май ин кӯмакҳо ба ноҳия расида масолаи сохтмонӣ ва маводи озуқа ба зарардидагон тақсим карда шуд. гузориши хабарнигорони мо. бегоҳии дирӯз 12 май бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корвони мошинҳои пурбори масолаи сохтмонӣ ба мардуми зарардида аз офати табиии ҷамоати деҳоти ифтихори ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дастрас карда шуд.
ба иттилои масъулини агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон масолаи сохтмонӣ дастрас гардида аз 300 тонна цемент, 60 тонна арматура, 300 куба тахта ва 3000 дона шифир иборат мебошад. тавре масъулони ситод оид ба рафъи оқибати офати табиӣ дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ иттилоъ доданд, айни замон 20 хонаводае ки бар асари лағжиши замин дар рӯзҳои 6-7 май дар деҳаҳои Навобод 4 ва Навобод 5 манзили зисташон сарозер шуда буд, дар маҳаллаи бехавф бо замини назди ҳавлигӣ таъмин гардиданд. хаймаҳое ки ҷои зисти муваққати онҳо буд ба манзилҳои ояндаашон кӯчонида шуда, ҳамаи хаймаҳо бо қувваи барқ таъмин гардиданд. барои сокинони ояндаи маҳаллаи нав оби нӯшокӣ низ дастрас карда шудааст. 4 та ёру бародар будем ударга, ҳамамон бехона бедар будем дар онҷа. хайр раҳмат, мора ина дар як ҳолати танг дастгирӣ кардан, мана бо вагонча бо хайма таъмин кардан, бо хӯроки гарм таъмин кардан. ҷаноби олӣ ҳазор раҳмат ба марди бахват ки ин қадар вазбидӣ ба сари вай наметарса, бо шердилӣ мекунад ки ман ҳамин бари шумо гуфта бари мо дайвай 10 сотиқи заминмон додан, хайни хӯрокворӣ гудукамон абедам додостиян, исо саҳридам ҳазор раҳмат аз ҳар тараф ёрдам кардиян. мо ҳамин ҷаноби олӣ хеле миннат дорем. ва акнун бо дастрас гардидани масолаи сохтмонӣ бунёди манзилҳои нав оғоз гардида, тибқи дастуру супоришҳои президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муҳлатҳои наздиктарин оилаҳои бар асари офати табиӣ зарар дида бо манзилҳои нави истиқоматӣ таъмин карда мешаванд. бо супориши пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардагони офати табиӣ дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ масолаи сохтмонӣ дастрас карда шуд. аз он ҷумла 300 метри куби тахта, 300 тонна семент, 60 тонна арматура, 3000 дона шифр дар мавзеи сохтмони биноҳо оварда айни замон ҷобаҷо карда истодаем ва боварӣ дорем ки аз пагоҳ сохтмони биноҳои истиқоматӣ барои зарардагони офати табиӣ шурӯъ карда мешавад ва дар рӯзҳои наздик мардум ба хонаҳои истиқоматӣ таъмин карда мешаванд. қобили зикр аст ки дар маҳаллаи нави бунёдшаванда ситоди кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва роҳбарияти ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба таври шабонарӯзӣ фаъолият намуда баҳри ҳарчи зудтар бартарафсозии оқибати офати табиӣ ва таъмини шароити мусоиди оилаҳои зарардида чораҳои саривақтӣ меандешанд. бевосита дар лаҳзаҳои аввал ситоди корӣ аз ҳисоби мақомотҳои дахлдор ташкил карда шуд ва имрӯз бо мардум ситод кори худро идома дода истодааст ва алҳол барои дастгирии оилаҳои зарардида тамоми чораҳо тамоми тадбирҳо андешида шудааст ва онҳо бо пеш аз ҳама бо маводҳои доруворӣ ғизоӣ албатта таъмин ҳастанд ва давоми рӯз 3 маротиба ба онҳо бо хӯроки умуман маводҳои ғизоӣ таъмин карда мешаванд. дар баробар ин бисёр кӯмаку ёриҳо аз ҷониби ташкилотҳои ҷумҳуриявӣ умуман шахсҳои саховатманда соҳибкорон умуман дастрас шуда истодааст. тавре гуфта шуд бо пайравӣ аз иқдомҳои хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин аз номи роҳбарияти мамлакат вазорату кумитаҳо ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ аз тарафи соҳибкорон ва дигар шахсони саховатпеша маҳсулоти хӯрокворӣ асбоби рӯзгор анвои гигиенӣ ва дигар лавозимоти зарурии рӯзгор дастраси ҳар як оилаи зарардида гардида истодааст. таварали соҳибназар Парвизи Сафар, Фирузи Қурбон аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ барои барномаи ахбор. нимаи дуюми рӯзи 12 май ҳамчунин корвони кӯмакҳои раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба зарардидагони офати табиӣ ба шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон расид. тадбири мазкур ки дар пайравӣ ба иқдомҳои башардӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ карда шуд боиси рӯҳбаландии сокинон гардид. гузориши Саид Ҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон.
شام 12 می سال روان کاروان کمک‌های رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای اویله‌های از آفت طبیعی ضرر دیده منطقه کلاب ولایت خطان به شهر کلاب وارد گردید. اقدام مذکور در دایره دستور سپارش‌های اساسدار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای کمک به اویله‌های از آفت طبیعی ضرر دیده و برطرف سازی عاقبت‌های آفت طبیعی با تشبث انسان دوستانه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی راه‌اندازی گردیده کاروان کمک از جمله 40 تونه ارد، 20 تونه برنج، 10 تونه روغن، 40 تونه کارتوشکا، 40 تونه پیاز، 20 تونه شکر، 1 تونه گوشت، 20 تونه ارماتورا، 5000 متر کوبیک بمبپوش، 200 کوب تخته، 100 تونه سمنت، 1 تونه میخ و 1200 عدد جهاز رخت خواب رسانیده شد که آن از جانب کمیسیون به اویله‌های از آفت طبیعی ضرر دیده دسترس کرده می شود. کاروان کمک‌های رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با نظرداشت نیاز ساکنان و هر چه زودتر برطرف نمودن عاقبت‌های آفت طبیعی دسترس گردیده است. با تشبث پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کمک‌های بشردوستانه به مردم شهر و دیهات کلاب که از این آفت طبیعی ضرر دیدند رسانیده شده است. ساکنان شهر کلاب از چنین کمک و دستگیری دولت و حکومت شخصا پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی اظهار خوشنودی نموده امید دارند که در همدستی، سخاوتمندی و روزگار آسایشته و دوستانه به سر بردن اهل جامعه مشکلات عاقبت‌های آفت طبیعی سریع وقت برطرف کرده می شود. ما ساکنان شهر کلاب میناداری خودمان را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانیم و باوری داریم که با چنین دستگیری‌های پیشوای معظم ملت عاقبت‌های آفت‌های طبیعی زودتر برطرف می‌شوند. در پرتو هدایت‌های بشردوستانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و تطبیق سیاست موفقانه اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان کمک به اویله‌های از آفت طبیعی ضرر دیده منطقه کلاب ادامه داشته همروزه در برابر وارد شدن مواد خوراکه و مسائل ساختمانی اینفراستراکچور لازمه برقرار و منزل‌های از آفت طبیعی ضرر دیده باید هر چه زودتر بنیاد و به ساکنان تقدیم کرده شود. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти дастгирии нафароне ки аз офатҳои табиӣ зарар диданд тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. аз ҷумла бо ҷудо намудани қидаҳои замини назди ҳавлигӣ ва бунёди манзили истиқоматӣ ба зарардидагони офати табиӣ дар ноҳияи Хӯросон ки соли гузашта манзилҳояшон зарар дида буд имрӯз шароити мусоиди зист барои онҳо фароҳам аст. гузориши Гулчеҳраи Саттор. соли қабл маҳз дар ҳамин шабу рӯз дар натиҷаи офати табиӣ 68 хоҷагии деҳаи неъматулло асадуллои ҷамоати деҳоти ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Хӯросон аз хонаю дар ва дигар дороиҳои худ маҳрум монданд. оқибатҳои ин офати табиӣ фавран бартараф карда шуда сокинон ба ҷойҳои бехавф интиқол дода шуда буданд. бо назардошти таъмини сокинони зарардида бо манзили истиқоматӣ дар як мавзеи бехатар ба ҳар як шаҳрванд 8 сотих қитъаи замини назди ҳавлигӣ барои бунёди хонаҳои истиқоматӣ ҷудо карда шуда бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар давоми 2-3 моҳ сокинони зарардида бо манзили зист таъмин гардиданд. дар паҳлӯи мардум ва дар як муддати хеле кӯтоҳ мушкилоти онҳоро бартараф кардан аз самари ғамхорӣ ва масъулиятшиносии роҳбарияти олии мамлакат дарак медиҳад. ҳамарӯза дар ҳаминҷо штаб будем бехӯрока набуданд абед медоданд шомгоҳиро шомгоҳиро медоданд. шахсан аз ҷаноби олӣ ҳамин аҳли деҳаи 30 солагии истиқлолият пурра миннат дорам. дар як муддати кӯтоҳ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хеле ҳам ёрдам кард аз ҷиҳати сохтмон ҳам шифр симент тахта тирездару тирезаҳо аз ҷиҳати обу дигар чиҳо мо танқисӣ намекашем. қувваи барқ ҳаст роҳҳомон ҳамаш асфалтпӯш карда шудагӣ ҳама чи муҳайёст. имрӯз аҳолии деҳа шукргузоранд ки дар шароити хуб пайи кору ободии рӯзгоранд. чанд хоҷиге ки омадаанд ҳамаш сок саломат хонаҳошон обода ягон камбудӣ нест мемода 68 хона ҳамаш нағд зиндагӣ мекунанду кору пеш бурдан мегиранд. дар ҷои бехавф имсол дар қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ сокинони деҳа бо умед ниҳол шинонидаву картошка ва дигар сабзавоти заруриро кишт намуда ҳар қитъа заминро ба манфиат истифода мебаранд.
деҳаи нав 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон номгузорӣ шудааст. Манзилҳои иқоматӣ ҳама аз рӯи як лоиҳа бунёд ёфта, шароити мусоиди зиндагӣ дар онҳо муҳайё карда шудааст. муассисаҳои таълимӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ дар ин деҳа бо таҷҳизоти муосири соҳавӣ таъмин буда, сатҳи баланди таълиму тарбия ва хизматрасонии тиббӣ дар онҳо муҳайё аст. این دهه سیسولگی استقلالیت است. مغازه‌ها هستند در دهه، بنگاه‌های طبی فعالیت کرده شدند. شرایط‌ها به نهایت خوب هستند. با آب آشامیدنی هم تامین هستند. آب پلیزی، آب آشامیدنی امروز برای دهه ما یگان مشکلات نیست. اهالی دهه هیچ باور نداشتند که عاقبت این ضرر طبیعی خیلی زود برطرف گردیده، آنها در شرایط خوبتری میتوانند زندگی کنند، ولی حکومت جمهوری تاجیکستان در سیاست اجتماعی خود دستگیری اهالی و حفظ اجتماعی آنها را در مد اول میگذارد. این است که امروز در این دهه نوبنیاد تمام شرایط برای ساکنانش مهیا گردیده و با قناعتمندی و شکرگزاری از وطن آباد و آسوده هر یک ساکنش پای آبادی روزگار تلاش می نماید. идомаи ахбор. субҳи имрӯз дар маркази исломии тоҷикистон бо ҳузури сокинони шаҳри душанбе ва меҳмонони пойтахт намози иди рамазон баргузор гардид. роҳбарияти шӯрои уламои тоҷикистон ҳозиринро ба муносибати анҷом ёфтани моҳи рамазон ва фаро расидани иди фитр табрик намуда, барои иҷро кардани ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми оростани дастархони идона, аз ҷумла кушодани дастархони хоксорона, роҳ надодан ба исрофкорӣ ва зоҳирпарастиву зиёдаравӣ ва дар маҷмӯъ оростани хони маънавӣ даъват намуд. сипас намозгузорон ду ракат намози иди саиди фитрро гузошта барои ободии ватан даст ба дуо бардоштанд. дар доираи тадбирҳои сондӯстона ва дастгирии қишри ниёзманди ҷомеа имрӯзҳо аз ҷониби ниҳодҳои давлатӣ ва соҳибкорони саховатпеша ба тарбиятгирандагони муассисаҳои иҷтимоӣ ва оилаҳои эҳтиёҷманд кӯмак расонда мешавад. чунин як амали нек дар ноҳияи Варзоб анҷом дода шуд. гузориши хабарнигорони мо. дар ноҳияи Варзоб бо дастгирӣ аз сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дастгирии табақаи ниёзманди ҷомеа ва расонидани кӯмаки амалӣ ба онҳо амалҳои неку хайрхоҳона рӯи кор меоянд. дар пайравӣ аз иқдомҳои неки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шахсони саховатманд ва соҳибкорони бонангу номуси ноҳияи Варзоб, эҳтиёҷмандон, пиронсолон ва шахсони имконияташон маҳдудро кӯмаку дастгирӣ менамоянд. дар робита ба ин соҳибкор ва вакили маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Варзоб Шарифамо Қурбонова ҷиҳати беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ дар маҷмӯъ ба 100 нафар аз ҷумла ба 40 оилаи ниёзманди деҳаи Чорбоғи ҷамоати деҳоти Чорбоғи ноҳияи Варзоб кӯмакҳои яквақтаинаи худро расонид. дар шароити кунунӣ амалӣ намудани иқдомҳои инсонпарварона аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва соҳибкорону шахсони саховатманд боиси рӯҳбаландии табақаи ниёзманди ҷомеа гардида то андозае дар фароҳам шудани шароити мусоиди рӯзгори онҳо таъсир мегузорад. ҳамчунин аз вазъи бошандагони муассисаи давлатии маркази миллии тавонбахшии кӯдакони маъюби Чорбоғ дар ноҳияи Варзоб дидан намуда ба бошандагони муассисаи мазкур маводи хӯрока ва дигар намуди ашёи зарурӣ тақдим намуданд. дар маҷмӯъ дар ин рӯз аз ҷониби ин шахси саховатпеша ба 100 нафар шахсони имконияташон маҳдуд ба маблағи 45 000 сомонӣ кӯмак расонида шуд. хушбахтона имрӯзҳо ташкилоту муассисаҳо ва шахсони алоҳида бо ҷонибдорӣ аз ташаббусҳои саховатмандонаи президенти мамлакат, мактаб-интернатҳо, хонаи кӯдакон, марказҳои тавонбахши шахсони маъюб, инчунин ятимони кулро ба сарпарастӣ гирифта дар арафаи ҷашнҳои давлатию миллӣ ва ҳам дар дигар иду айём ба иёдати эҳтиёҷмандон рафта ба онҳо кӯмакҳои моддию маънавӣ мерасонанд. мавриди зикри хос аст ки солҳои охир дар пайравӣ ба сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати дасти кӯмак дароз кардан ба табақаи эҳтиёҷманд аз ҷониби соҳибкорони баору номуси кишвар ба ҳукми анъана даромада пайваста ба ин табақаи ҷомеа кӯмак карда мешавад. барномаи ахборро идома медиҳем. соҳаи нақлиёт яке аз соҳаҳои муҳим ба ҳисоб рафта дар рушди устувори иқтисодиёти мамлакат мавқеи назаррас дорад. бо мақсади ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ намудани роҳҳои ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, сохтмони роҳи автомобилгарди Шкеф қалъаи Хумб бо вусъат идома дорад. гузориши хабарнигорони мо аз ноҳияи Дарвоз.
در دوره آمادگی به سزاوار استقبال گرفتن جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه دروازه ولایت مختار کوهستان بدخشان کارهای آبادانی سازندگی با مرام در جریان بوده. چندین انشاءات مهم خواجگیداری مورد استفاده قرار گرفته، بنیاد دیگری بناهای تعیینات گوناگون ادامه یافته ایستادند. یکی از چنین انشاء ساختمان راه اتومبیلگرد شگفت قلعه خم در ناحیه دروازه میباشد. فرمایشگر لایحه وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان مؤسسه دولتی تجدید راه اتومبیلگرد دوشنبه چنوق ساختمان راه اتومبیلگرد شگفت قلعه خم بوده. ساختمان این انشاء با صورت بلند جریان دارد. در ساختمان راه مذکور از طرف پیمانکار 336 نفر متخصصان و کارگران مهندسی و تکنیکی، از آن جمله کارگران متخصصان محلی 346 نفر و کارگران متخصصان چینی 20 نفر با تکنیکی در اختیار داشته به کار فرا گرفته شده. کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارد. نام من جین لید است. من در این ساختمانی را همچون مهندس کار و فعالیت می نمایم. کارهای ساختمانی از ماه ایون سال 2019 شروع گردیده. ما نیت داریم که کارهای ساختمانی را با صفت بلند به استفاده خواهیم داد. در این کارهای ساختمانی ما 20 نفر مهندس چینی کار و فعالیت می نماییم و کارهای ما از روی نقشه پیش گرفته می شود. به حالت امروزه کارهای زمینی خاکریزی، کارهای آرماتور بافی و بتون ریزی در تکیه دیوار و قبرهای آبگذر، کارهای سایل مستحکم کنی، ساختمان تاکورسی راه، منفرش قبطهای پایانی راه به انجام رسانیده شد که مبلغ عمومی 161 میلیون سومانی را تشکیل می‌دهد. اطمینان می‌رود که تا جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کارهای ساختمانی در این شد به ثبوت رسانیده شده، راه به صفت بلند مورد بهره برداری قرار داده می‌شود. با استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه شهرستان ولایت سوغد 136 انشاءات جشنی تا امروز 104 انشاءات تعیینات گوناگون بنیاد و نوسازی کرده شد. در نتیجه این بنیادکاری‌ها زیاده از 1000 نفر ساکن بی‌شغل صاحب جای کار و معاش خوب گردید. ادامه موضوع در گزارش مضبوط بابازاده از ناحیه شهرستان. با استفاده از مبلغ‌های حکومت جمهوری تاجیکستان، بودجه محلی، سهم صاحبکاران سربلند و اقدام اشخاص سخاوت‌پیشه و دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه شهرستان جهت استقبال سزاوار ارزنده جشن فرخنده مکرم عمومی ملی 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان پیوسته انشاءات سطح مختلف بنیاد و نوسازی کلی و مورد استفاده قرار می‌گیرد. در این روند امروز ساکنان دهه نوکنت جماعت دهات بونجیکات از افتتاح مغازه ماه‌های طلبات هر روزه شاد و مسرور گردیدند. صاحبکار باننگ و ناموس دهه عبدالله روزیبویف با مقصد خاتمه بخشیدن به تشویش و تلاش‌های تا مرکز ناحیه آواره شدن همدهگانش همراه برادران مغازه مال‌های طلبات هر روزه را با طرح و نمای جالب بنیاد و مورد استفاده قرار داد. همزمان امروز با دستگیری مالیوی برادران صاحبکار در دهه نوکن کارگاه استحصال خشت بلاک‌های ساروجی نیز به استفاده داده شد. برادران صاحبکار برای بنیاد دو انشاءات زیاده از 100,000 سومانی صرف کرده 5 نفر ساکنان بیشغل دهه را با کار دائمی و معاش خوب تامین گردانیدند. ما برادران مغازه خوراکواری و کارگاه خشت سیمنت بلاک ساختیم که همگی 5 نفر را با کار دائمی و با معاش خوب تامین می‌سازد. ساختمان بنای معاصر سه‌آشانه مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 19 دهه آبادی نیز از انشاءات جشنی محسوب یافته جهت عملی سازی سیاست معارف پرورانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بنیاد می‌گردد. مکتب نو با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد لایحه بندی شده است. فرمایشگر اداره ساختمان اساسی ولایت سوغد و پودرچی جمعیت دارای مسئولیت محدود کرکت 2015 ناحیه اسپیتامین کوشش به خرج داده ایستادند که مؤسسه تعلیمی را تا آغاز سال نو تحصیلی 2021-2022 بنیاد و مورد استفاده قرار دهند. از همین لحاظ همه روزه در انشاءات جشنی از 110 تا 135 نفر ساختمانچیان به کار پرمحصول فرا گرفته می شوند. کارهای ساختمانی به طور زنجیره‌ناک راه اندازی گردیده پیوسته رشد و وسعت می‌گیرد. انشاءات برابر صنفخانه‌های روشن و مجهز باز دارای تالارهای مجلس و ورزش، کتابخانه و آشخانه و انفراستراکچورهای دیگری اساسی و یاریرسان بوده و سیستم یگانه برقی پیوست و فصل ترماه زمستان با انگشت گرم کرده می‌شود. جهت سریع و با صفت بلند انجام یافتن ساختمان مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه و نهادهای دیگری دخلدار فعالیت ساختمانچیان را زیر نظارت دائمی قرار دادند. مضبوط بابازاده از ناحیه شهرستان برای برنامه اخبار. موضوع دیگر
соли 2020 дар миқёси ҷумҳурӣ қариб 5000 гектар замин аз гардиши кишоварзӣ берун монд. Шуршавӣ, ботлуқшавии заминҳо, набудани оби полизӣ, саривақт пардохт нагардидани ҳаққи истифодаи об ва тоза накардани заҳбуру заҳкашҳо аз ҷумлаи сабабҳои аслии аз киш дур мондани заминҳо гардидааст. дар мавсими киш ҷиҳати ҳалли мушкилоти ҷойдошта аз ҷониби ниҳодҳои дахлдор кадом тадбирҳо андешида шудааст? Нуриддини Қурбон гузориш медиҳад. аз майдони умумии замини аз гардиши кишоварзӣ берун монда ки 4994 гектарро ташкил медиҳанд, 4566 гектари он замини корами обӣ мебошад. ин рақам назар ба солҳои қаблӣ коҳиш ёфта бошад ҳам, вале вазъ то ҳол нигаронкунанда боқӣ мондааст. мутахассисони соҳа таъкид медоранд ки аз гардиши кишоварзӣ берун мондани заминҳои обии кишшаванда сабаб ва омилҳои гуногун доранд. яке аз ин сабабҳо саривақт тоза накардани заҳбуру заҳкашҳо ва корношоям будани баъзан аз иншооти обрасонӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мебошад. агар заҳбуру заҳкашҳо дар муҳлати пешбинигарида тоза карда нашаванд, дар натиҷа сатҳи шуршавӣ, ботлоқшавии заминҳои корам баланд хоҳад гашт. бояд ки дар соли 2020 аз ҳисоби маблағҳои буҷаи маҳаллӣ бояд 6 миллиону 631 ҳазор ҷудо мешуд ва бо ин мақсад дар вилояти Суғд аз ҳисоби мақомоти иҷрои ҳокими давлатии вилоят дар вилояти Суғд маблағи 1 миллиону 221 ҳазор ҷудо гардида масоҳати 2106 гектар заминҳо беҳ карда шуд. ин нишон дод дар вилояти Хатлон бошад, дар минтақаи Кӯлоб ҳамагӣ дар минтақаи Кӯлоб 144 гектар ба маблағи 156 ҳазор беҳ карда шуд ва мутаассифона дар шаҳру ноҳияҳои вилояти минтақаҳои бохтари вилояти Хатлон умуман дар ин сабт маблағҳо ҷудо нагардиданд ки ин боиси нигаронист албатта ва бояд ки дар ҳолате ки нақша чорабиниҳо таҳия ва тасдиқ гардиданд ва маблағҳо мақсаднок ҷудо намегарданд, албатта беҳтар намудани ҳолати меративе заминҳо як равандест ки доим пайваста дар ҷараён аст. аз як ҷиҳат агар заҳбуру заҳкашҳоро мо тоза кунем, аз ҷиҳати дигар агар мо тоза накунем, онҳо пур мешаванд, ҳолати меративии заминҳо бад мешавад ва аз онҳо ҳосили дилхоҳ ба даст оварда намешавад. саривақт пардохт нагардидани ҳаққи истифодаи об аз ҷониби баъзан аз истифодабарандагон ба шуршавии заминҳо ва ҳолати бади мелиоративӣ сабаб шудааст. масалан дар соли 2020 ҳамагӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 324 гектар, вилояти Суғд 1954, Хатлон 1314 ва ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ 402 гектар замин аз кишт берун мондаанд. ҳолати нигаронкунанда ин аст ки дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла шаҳри Истарафшан, ноҳияи Масҷоҳи вилояти Суғд, ноҳияҳои Нуробод, Рудакӣ, ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон ва ғайра бо сабаби норасоии оби полизӣ зироати кишшуда нобуд гардидаанд. ин заминҳое ки бо сабабҳои гуногун шуршавӣ, набудани об, аз кор баромадани шабакаҳои обиёрадии ё ки ба сабабҳое ки мисол заминҳои лағлмӣ ҳаст ки аз обу ҳаво вобаста аст киш нашудан ҳамчун холӣ монда ба ҳисоб рафта истодааст. ба қайд гирифтем. масъулони ниҳодҳои дахлдорро зарур аст ки дар соли 2021 барои ҳалли мушкилоти ҷойдошта дар самти ба гардиши кишоварзӣ ворид кардани заминҳои корам тадбирҳои бетаъхир андешида, заҳбуру заҳкашҳоро саривақт тоза намуда, шуршавию биёбоншавии заминҳои корамро пешгирӣ намоянд. кишоварзонро зарур аст ки оби полизиро аз меъёр зиёд истифода набаранд, зеро ин омил низ сабаби шусташавии хок гардида ба камҳосилию шуршавии заминҳои корам оварда расонад. дар сурати ба гардиши кишоварзӣ ворид кардани заминҳои холимонда ва мақсадноку самаранок истифода кардани ҳар қитъа замини корами обӣ имконият фароҳам меорад ки ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ афзун гардонда шавад. Нуриддини Қурбон, Меҳрӯзи Ҷумъа, Фирӯзи Мусо барои барномаи ахбор. кишоварзони ноҳияи Лахш бо мақсади афзун намудани истеҳсоли картошка аз имкониятҳо самаранок истифода менамоянд. соли равон тибқи нақша хоҷагидорон майдони кишти картошкаро ба 3150 гектар мерасонанд ки ин рақам дар муқоиса ба соли гузашта 350 гектар зиёд арзёбӣ мегардад. гузориши Дигули Маҳмуд. картошкапарварӣ яке аз соҳаи асосии иқтисодиёти ноҳияи Лахш ба шумор рафта, ҳамасола майдони кишту истеҳсоли маҳсулоти хоҷагиҳои кишоварзӣ афзуда истодааст.
агар соли 2012 майдони кишти картошкаи хоҷагиҳои кишоварзӣ ҳамагӣ 1200 гектарро ташкил карда бошад, пас ин рақам дар соли ҷорӣ ба 3150 гектар расонида мешавад. дар ноҳияи лахш 3150 гектар нақшабандии кишти картошка нақшабандӣ карда шудааст. назар ба соли гузашта 350 гектар барзиёд мебошад. то ба имрӯз дар майдони зиёда аз 1100 гектар картошка шинонида шуд ва мо нақша дорем ки кишти картошкаро дар муҳлатҳои кӯтоҳтарин ба анҷом расонем. ноҳияи лахш чун мактаби таҷрибаи пешқадами кишоварзӣ маҳсуб ёфта, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ барномаҳои зиёде роҳандозӣ гардида истодааст, ки олимону деҳқонон аз роҳу усулҳои самараноки истифодаи замин, тухмиҳои хусифат, парвариши навъҳои нави тухми хусифати картошка дар шароити мавзеъҳои баландкӯҳ анҷом дода истоданд. ин барномаҳои соҳавӣ асосан дар пункти такягоҳи институти боғдорию сабзавоткории академияи илмҳои кишоварзӣ дар ноҳияи лахш буда марҳила ба марҳила амалӣ мешаванд. тез инҷа хунук мешавад. барои ҳамон олима ҳаракат карда истоданд ки тез базак ҳам серҳосил ҳам касалида тобоворира бироварда истанд. даштҳои ҷиргатол, лашт, қизилсу, шилбилӣ, муксу, сартоло ва бустон заминҳои кишбоби картошка ба шумор рафта, ҳосилнокӣ аз ҳар як гектар аз 280 то 450 центнериро ташкил медиҳад. аз ҷумла дар ҳудуди ҷамоати деҳоти муксу заминҳои кишти картошка бештар буда, деҳқонон ҳар сол масоҳати киштро зиёд карда истоданд. барои зиёд намудани майдони кишт дар мавзеи дашти қарошура коргарони идораи беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи лахш бо дастгирии шарикони рушд ва мақомоти маҳаллӣ каналу заҳбурҳоро тоза карда истоданд, то бадин васила 216 гектар замин ба гардиши кишоварзӣ фаро гирифта шаванд. зеро бо зиёд шудани майдони кишти картошка мушкилоти оби зироатҳо то андозае эҳсос мешавад. аз рӯи нақшабандии обёрӣ дар байни ҷамоатҳо дар 18 рӯз як бор навбати об дастрас мешавад. аз ҳамин сабаб вақте ки рӯз гарм мешавад, растанӣ ба об талаботаш зиёд мешавад, аммо таъминоти об дер мешавад. ҳамаи ҳамин ба он оварда мерасонад ки ҳосилнокӣ паст шавад. бо мақсади муташаккилона гузаронидани маъракаи киштукор дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 266 адад техникаҳои гуногун тамғаи идораи ҷумҳуравӣ дар маҳалбудаи агролизинг ва техникаҳои соҳибкорону шахсони алоҳида сафарбар шудааст, то кишоварзон кишти картошкаро дар муҳлати пешбинишуда анҷом диҳанд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи лахш. бо истифода аз имконияти мусоид чорводорони ноҳияи кушониён ба дараву захираи хӯроки чорво машғул гардида, мувофиқи нақша бояд аз ҳисоби тарбедаву алафҳои табиӣ 54 000 тонна хӯроки чорво ҷамъоварӣ ва захира намояд. ҳамчунин кирмакпарварони ноҳия ба ҷамъоварии пила шурӯъ намуда, то имрӯз беш аз 11 тонна маҳсулот ба нуқтаи қабул ворид кардаанд. гузориши худоидоди Раҷаб ва Искандари Саид дар ин хусус. заҳматкашони вилояти Хатлон ҷиҳати пешгирӣ аз мушкилиҳои мавриди нигаронии ҷомеаи ҷаҳонӣ тадбирҳои муҳим андешида истоданд. мавриди зикр аст ки ҳанӯз чанд сол пеш сарвари давлатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ба аҳолӣ фаҳмонидани усулҳои захирасозии маводи ғизоӣ барои рӯзҳои дар пеш истода дастуру ҳидоятҳои судманд дода буданд. ҳамакнун бо азбар намудани таҷрибаи захирасозии маводи ғизоӣ барои зимистон, имрӯзҳо заҳматкашони ноҳияи кушониён саъю талоши зиёд доранд. аз ду қити кирмак ана 100 кило пила споридем. сари ҳар кило 10 сомонӣ гирифтем. дар баробари пила споридан бо мо дар заминҳои назди ҳавлигӣ картишка мекорем, баъди картишка бо макаи дон мекунем. хулоса ягон ваҷаб замина бекор намемонем. тибқи иттилои масъулони нуқтаи қабули пила дар ноҳияи кушониён, имсол барои парвариши пила дар ноҳия 620 қутии кирмак ҷудо карда шуда буд ки баъди заҳмати чандин моҳа ҳамакнун пилапарварон ба ҷамъоварии ҳосили он шурӯъ намуданд. ҷамъоварӣ муддати як ҳафта мешавад ки давом дорад. дар муддати як ҳафта ба миқдори 11 тонна пила ҷамъоварӣ карда ба пункти қабули пила спордем.
سری وقت پولای جمع‌آوری شده را با مردم پولش دسترس کرده شده ایم. از روزهای مساعد ثمرانok استفاده کرده امروزها در خواجگی‌های چرواپروری ناحیه کوشانیان جمع‌آوری خوراک چروا نیز با سرعت ادامه دارد. از جمله در این شب روز در جمعیت دارای محصولاتش محدود زرگر تاج‌الدین ناحیه در روی بهره دوم میدان‌های بده شروع گردیده است. خواجگی مذکور در زمینه 292 گکتار تأسیس یافته است که امسال در 30 گکتار آن پنبه‌دانه و در 62 گکتار کشت زراعت‌های گوناگون خوراک چروا به راه مانده شده است. با سببی که بهار این سال کمبارش آمد و در زمین‌های للمی علف‌های یک ساله پر عمل نکردند، ما خواجگیداران که در زمین‌های آبی که کشتی خوراک چروا میگذرانیم از آن جمله بیده باید ما اگر تکنیکا را رعایت کرده در یک سال باید زیاده 7-8 مرتبه در روی یونسخه را بگذرانیم که جای کمبودی که در اسباب علف‌های یک ساله پیدا میشود محکم کنیم. خواجگی زرگری تاج‌الدین که به پرورش زیاده از 800 سر چروای کلان شاخدار مشغول است در تامین بازارهای ناحیه و مرکز ولایت ختلان با محصولات گوشتی و شیری سهم ارزنده دارد. زمینه افزایش حجم استحصال خوراک چروا امکان می‌دهد که خواجگیداران سرشمار چروای کلان شاخدار را زیاد نموده به این وسیله در تنظیم نرخ و نوای محصولات گوشتی و شیری در منطقه سهم شایسته خود را گذارند. در ناحیه کوشانیان عاید ذخیره خوراک چروا برای زمستان گذرانی 1132 گکتار زمینی بیدهای سالهای گذشته موجود میباشد که پر برای ذخیره سالانه ما که 4285 سر چروای کلان شاخدار پرورش می‌یابد در خواجگی‌های دهقانی. از آن جمله این مقدار زمین‌های کشتی بیده در همین خواجگی‌ها وابسته شده است. عین زمان در دیگر خواجگی‌های دهقانی و فرمری ناحیه کوشانیان نیز جمع‌آوری خوراک چروا با مرام ادامه داشته چرواپروران نزد خود مقصد گذاشتند که ذخیره زمستانه را پیش از مهلت جمع‌آوری نمایند. بنابر معلومات‌های اداره کشاورزی ناحیه طبق دورنما چرواپروران برای زمستانی در پیش ایستاده باید بیش از 50,000 تن خوراک چروا ذخیره نمایند. گفته می شود که برای اجرای نقشه‌های پیش بینی شده در ناحیه زمینه و امکانات‌ها زیادند. خدایدادی رجب، اسکندر سعید برای برنامه اخبار از ناحیه کوشانیان. ادامه برنامه اخبار بخشیده به 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و روز بین المللی عائله در شهر دوشنبه کنفرانسیای جمهوریوی در موضوع عائله سعادت زندگی است برگزار گردید. در این چهاربینی نمایندگان دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و اکادمیای اداره‌کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اشتراک نمودند. گزارش خبرنگاران ما. جداشوی عائله‌های جوان طی سال‌های اخیر بیشتر به نظر می‌رسد. بهر پیشگیری و راه حل این مسئله دولت و حکومت مملکت چاره‌های ضروری می‌اندیشد. همین است که امروز کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد تامین اجرای مقررات کنسپسیای رشد عائله در جمهوری تاجیکستان در یکجایی با اکادمی اداره‌کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و با اشتراک نمایندگان دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان وزارت و کمیته‌ها کنفرانسیای جمهوریوی را در موضوع عائله سعادت زندگی است برگزار نمود. همه چیز از خود عائله سر می شود. وقتی که عائله سالم است فرزند سالم را تربیت میکنیم. فرزند سالم را تربیت کردیم جامعه سالم می شود. جامعه سالم این دولت سالم است. اگر زن صالحه خوب با مدنیت و با فرهنگ باشد نه تنها عائله خود را استوار نگاه می‌دارد، سبق دهنده به اطرافیان خود باشد، بس نمونه باشد، سبق دهنده به کلین و به دختر خود باشد، به نزدیکان خود باشد. عائله سالم عائله هست که در آن همدیگر فهمی باشد، مهر و محبت باشد، نقشه های یگانه باشند. یعنی صمیمیت طرفین در عائله باید حکم فرما باشد.
дар кори конференсия намояндагони вазорату кумитаҳо бо маърузаҳои таҳлилии соҳа вобаста ба ҳифзи манфиатҳои оила ва таҳкими он бо назардошти хусусиятҳои замони муосир оила ҳамчун ниҳоди иҷтимоӣ ва макони тарбияи фарзанд баланд бардоштани маърифати оиладорӣ ва таъмини пойдории оила ва дигар масъалаҳои таъсиррасон ба муносибатҳои аъзои оила мушкилоти дар ин самт ҷой дошта ва дарёфти роҳҳои ҳалли он маъруза намуданд. Таъкид гардид ки агар имрӯз роҳи ҳалли ин омилҳои номатлуб ки ба танзими оила ва оини оиладорӣ муносибатҳои аъзоёни хонавода таъсири манфӣ расонида ба пошхӯрии оила оварда мерасонад ҷустуҷӯ нагардад, сатҳи пошхӯрии оила паст намегардад. Аз ин рӯ пешниҳод карда шуд ки тамоми ниҳодҳои давлативу ҷамъиятӣ дар ин самт фаъолияти пурсамар ба роҳ монда корҳои тарғиботию ташвиқотӣ илмӣ маърифатӣ ва фарҳангӣ бештар карда шавад. муҳаммад муминзода, баҳодур ҳасанзода, ахбор. оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф гардидааст, зеро беҳтарин арзишҳои инсонӣ аз қабили муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмиву таҳаммулпазирӣ маҳз дар оила ташаккул меёбанд. дар ноҳияи ёғони вилояти хатлон бо мақсади тақвияти фарҳанги оиладорӣ тадбирҳои тарғиботӣ амалӣ мегардад. гузориши ҳамкоронамон. дар ноҳияи ёғони вилояти хатлон бо мақсади тақвияти муносибати созанда ва башардостона дар оила ва нақши кормандони соҳа дар бунёди оилаҳои солим ва бомаърифат байни аҳолӣ тадбирҳои тарғиботиро амалӣ менамоянд. дар доираи баргузории як чорабинӣ ба 10 нафар тифли навзод аз ҷониби сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия ба таври ройгон шаҳодатномаи таваллуд тақдим карда шуд. оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф гардидааст, зеро беҳтарин арзишҳои инсонӣ аз қабили муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмиву таҳаммулгароӣ маҳз дар оила ташаккул меёбанд. бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар ноҳия ёвон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳия дар кофи фарҳангии ноҳия бо даъвати 7 оилаи намунавӣ ва 10 ҷуфт оилаҳои навхонадорон ва иштироки фаъолону ҷавонон чорабиниҳои фарҳангиву сиёсӣ гузаронид. ҳамзамон кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ба таваллудхона рафта ба 16 нафар кӯдак шаҳодатномаи ройгон супорда шуд ва ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ супорда шуд. ба модарони хушбахт ҳам дар номгузории фарзандон кӯмак расонида шуда номҳои зебову гӯшнавози тоҷиконаро пешниҳод намуданд. албатта гузарондани чунин тадбирҳо дар баландбардоштани маърифати ҳуқуқи оилаҳои ҷавон ва огоҳӣ пайдо кардани онҳо аз ҳуқуқҳои худ замина фароҳам меорад. ҳамчунин бо баргузор намудани чорабинии фарҳангӣ ки дар қасри фарҳанги ноҳия доир гардид аз ҷониби мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия 10 нафар домоду арос аз қайди никоҳ гузаштанд. дар маросими бо тантана ин ҷуфтҳои хушбахт аз ақди никоҳи давлатӣ гузашта бо дуои неки шахсони рӯзгордида ба роҳи мустақили зиндагӣ қадам гузоштанд. дар ин рӯзи таърихӣ бахш оилаи ҷавонро дар вазъияти тантанавӣ ақди никоҳашонро ба қайд гирифта ба навхонадорон шаҳодатномаи ақди никоҳ тӯҳфа намуд. шукронаи истиқлолият ва ин давлату миллат менамоем ки мо имрӯз озодона ва бо розигии ҷавонон оилаҳои нав бунёд менамоем. оила бақои давлат ва ҷамъият буда зерсутун ва пойдевори тарбияи насли навраз маҳз аз он сарчашма мегирад. яке аз масъалаҳои мубрами ҳаёти имрӯзи ҷомеа бунёди оилаву ҷомеаи солим ва тарбияи насли ояндасоз ба шумор меравад ки ҳалли дурусти он ба тарзи ҳаёт ва рафти инкишофи худи инсон рушди ҷомеа вобаста мебошад. бо мақсади пайравӣ аз сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин аз ҷониби масъулини сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия барои тарбиятгирандагони мактаб интернати маъюбони ноҳия дастархони идона ороста шуд. мавриди зикр аст ки дастгирии иҷтимоии нафарони эҳтиёҷманд бахусус бошандагони муассисаҳои иҷтимоӣ дар мадди назари ҳукумати мамлакат қарор дошта пайваста дастгирӣ меёбанд. имрӯз низ хурсандии ин тифлаконро ҳаду канор надошт. халқи сарбаланди тоҷик дар ҳама давру замон ба табақаҳои ниёзманд дасти ёрӣ дароз карда саховату ҳиматбаландии ибратомӯз нишон додааст. дар шаҳри душанбе таҳти унвони 30 соли истиқлол ва рушд конференсияи илмӣ амалӣ доир гардид ки дар он иштирокчиён вобаста ба дастовардҳои мамлакат давоми 30 соли соҳиби истиқлолӣ маърузаҳо карданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо.
чорабинӣ бо иштироки узви вобастаи Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон, олимони мутахассисони соҳаи таъриху санъат, омӯзгорону донишҷӯёни донишкада дар толори Донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон баргузор шуд. тавре дар ҷараёни пешниҳоди маърузаҳо зикр гардид, дар даврони 30 соли соҳибистиқлолӣ раванди ислоҳоти иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар густариш ёфта, рушди босуръати иқтисоди миллӣ ба амал омад ва сатҳи зиндагии мардум хеле беҳтар гардид, ки ин аз шарофати истиқлол ва оромии сартосарии кишвари азизамон гувоҳӣ медиҳад. истиқлоли миллӣ шарафу номуси миллати озодихоҳ, рамзу саодат соҳибихтиёрии миллӣ, нишонаи пойдорию бақои миллат аст. дар тӯли 30 сол Тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи башарӣ тавонист, ки ба аксарият давлатҳои ҷаҳон муносибатҳои байниҳукуматӣ барқарор намояд ва ҳамзамон узви аввали созмони минтақавӣ ва байналмилалии амсоли Иттиҳоди давлатҳои мустақил, дар созмони амният дар ҳамкорӣ бо Аврупо, созмони ҳамкории Шанхай ва дигар созмонҳои бонуфуз мебошад. ҳамчунин зимни баромади худ иштирокдорон қайд карданд, ки ҳоло давлати мо дар самти тараққиёт қадамҳои устувор гузошта дар бисёр нишондиҳандаҳо пешсаф аст. иқтисодиёти мамлакат баланд гардида ба кишвари содиркунанда табдил гашта истодааст. истихроҷи маъданҳои гуногун, истеҳсоли молҳои ниёзи мардум, нуриҳои минералӣ, истеҳсоли нақлиёти замонавӣ ва ғайра аз камтарин дастовардҳои истиқлол мебошанд. солҳои охир гулгашту хиёбонҳои шаҳри Душанбе таҳти сарварии пешвои муаззами миллат ва ҷидду ҷаҳди бевоситаи раиси шаҳри Душанбе оботару зеботар гардида, маҳбуби дили сокинони пойтахти кишвари азизамон ва меҳмонони шаҳрамон гаштанд. бунёди пайкараи аввалин давлати тоҷикон Исмоили Сомонӣ, барафрӯхтани парчами миллӣ, китобхонаи миллӣ, осорхонаву театрҳо, сохтмони садҳо биноҳои наву замонавӣ ва дигар дастовардҳо давлати моро дар қатори давлатҳои пешрафта қарор дода, аз дастовардҳои даврони истиқлол маҳсуб меёбанд. истиқлолият аз ҷумлаи дастовардҳои беназири халқи тоҷик аст, ки бо талоши фарзандони фарзонааш ба даст омадааст. ҳамин аст, ки ҳамасола солгарди он бо ташкили чорабиниҳои илмиву оммавӣ ва маърифатию сиёсӣ аз ҷониби созмону ташкилоти гуногун қайд карда мешавад. бинандаҳои азизу гиромӣ, дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии обод осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.